Салом ба ҳама. Дар видео мо дар бораи бозии хитсн гап зада будем ва дар ин видео ҳозир чӣ хел дар ҳамин бозӣ пул мегзаронем ва персонажҳоро мехарем. Силка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. Ва ин вақти регистратсия мекунед, якум шумо да падарка мета 30 рубл дар як моҳ меёрад, рӯзаш 1 рубля. Ва ҳозир яъне дуюмаш бошад 180 рублай, 180 рубл дар як моҳ меёрад, нархаш 50 рублай. Ва ҳозир мо пулро мекунем дар баланс мон ва ҳамира мехарем. Ва ина баланси ман 0-ай. Ва ина пополнита интихоб мекунем. Ва инҷа кашлокҳоро нишон додагиай, кадом кашлоки доре ҳамон қадри пур мекунем. Ва ина ман кашлоки паерха интихоб мекунам. Ва ина минималкаш 10 рубла, яъне 10 рубл дошта бошӣ мегзаронӣ, мисол 5 рубл 3 рубл намегзарад. Ва хай ман ина 50 рубл менависам, пополнита интихоб мекунем. Ва моро ина дар сайти Payer кашлок нишон додасай ва инҷа гуфтагиай ки кашлокотонро бигиред. Инҷа Payer биткоин ҳам дора, мисол USDT чанд бо кашлокҳо дора ҳамин Payer худаш. Ва инҷа Payer рубла мегирам ман, ҳайма рублай. Ва дар инҷа подтвердита интихоб мекунем. Инҷа статус загрузка рафтесай. Инҷа да оплатить счёта интихоб мекунем. Ва инҷа получатель Хитсн Pro, ина мисол инҷа меравад 50 рубл 48 копеек барои комиссияш мегирад. Ва ин ай баланси ман 96 рубл 40 копеек. Ва инҷа подтвердита интихоб мекунем. Ва ина дар баланси ман 50 рубли ровна гузаштак. Ва дар инҷа ина ҳозир чӯчик инҷа кор кайсай ва купита интихоб мекунем. Ва 50 рубл дорум ва ин персонаж ина 50 рублай купит успешно викуп. Ана харидакаш. Ва ина дида таймер тест кор кардесай. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.